дар бораи лулукит бовар кунед бисёр фаҳмида будам. ирӯз омадам шумода нишон метам суроғара. нигоҳ кунед да духтарако, сари раҳ да инами пеши битонка даяй тамошо бино. аз ин тараф якасарой мешавад, аз ин тараф роҳ ба сӯи садики закия. ина нигоҳ кунед доми ёвар даяй лулукит. духтаро ду ошёнаяй иҷада кафеям ҳастай, иҷада банкетни залам дорам барои гузарондани мисол денраждениёи кӯдакотон. хулоса бозиёшон ҳамаш навай, ҳами қадар сатҳи хизматрасонишон хушрӯва. ира бинен тоза озода. хулас ҳамаи чӣ барои фарзандои мову шумо пешниҳод шудагиай. бозиёшон аҷоиботай. нигоҳ куненда тамошобино. инаиҷа бо банкетни зала ки денраждениёра ба ҳазур мегзаронен, кӯдакора санд мекунен, баъд инчунин гуфти гапо ҳам бозӣ мекунан, ҳам аниматор файрод мекунанд. хулоса ба тамоми санъаташ иҷада шароит фароҳам овардагиай. ана ба тамошобино безлимит недоран. ина мисол рӯзое ки шумо ягон тӯй мерен, ягон ҷо мерен, кӯдак нигоҳкун надорен, ё бозор мерен, шумо бо дили пир биёрен, кӯдакотона инамҷода бимонен. гуфти гапо ки нохчо нигоҳ мекунанд, кӯдак бозӣ мекунад, вақтча хушрӯ мегзарона. шумо боша ба ҳазур бо дили пур рафта коротона буд мекунен, омада фарзандтона мегирен. ира бинен ҳамаш бозиёи навай, ҳамаш бозиёи шавқоварае ки фарзандои шумода маъқул мешава. рӯзои истироҳати албатта ки биёрен фарзандотона. ё ки гуфтестам ку рӯзое ки зодрӯз доранд, намедонен куҷода ҷашн гирен, анамиҷа биёрен.